президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонов ва сарвари мухолифин Саид Абдуллои Нурӣ 10 ва 11 декабри соли равон дар маҳалли хоздеҳи шимоли Афғонистон мулоқот карданд. Президенти ҷумҳурӣ ба ин иқдом сирф ба хотири истиқрори сулҳу созгории миллӣ дар кишвар дар шароите даст дад ки кафолати кофии амнияташ дар маҳалли вохӯрӣ вуҷуд надошту унсурҳои ошtinopазири мухолифин ба муваффақияти мулоқоти дар назар дошташуда бо ҳар роҳу восита монеъ мешуданд. Дар шоҳидии раиси ҷумҳурии давлати исломии Афғонистон профессор Бурҳониддин Раббонӣ ва намояндаи хоси сардабири созмони миллал оид ба Тоҷикистон Герд Дитрих Мерин ҷонибҳои мулоқот аҳду паймон карданд ки рӯзи 19 декабри соли равон бидуни кадом як шарти қаблӣ дар шаҳри Москав расман вомехӯранд ва созишномаеро ба имзо мерасонанд ки дар он таъсиси комиссияи мусолиҳаи миллӣ оташбас барои тамоми давраи музокирот ва афви умумиро эълон мекунанд. ҳангоми мулоқоти хоздеҳ инчунин протокол дар бобати ба эътидол овардани вазъияти ҳарбию сиёсӣ дар мавзеъҳои муқоимат ба имзо расид ки ҳадаф аз он қатъи амали ҷангӣ дар минтақаҳои Қаротигину Тавилдара ва таъмини кори мӯътадилу озоди ҳокимият ва мақомоти расмӣ дар навоҳии ин мавзеъҳо мебошад. бояд гуфт ки вазъият дар минтақаҳои мазкур дирӯз ва имрӯз нисбатан ором буда баъзе гурӯҳҳои мусаллаҳи мухолифин бошад ҳатто рӯи рост аз муборизаи низомӣ даст кашидани хешро эълон карданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори итминон менамояд ки сардабири созмони миллал ҷавобан ба изҳороти муштараки сардори давлат ва роҳбари мухолифин масъалаи тамдиди ваколати нозирони ҳарбиро дар Тоҷикистон дар ҷаласаи навбатии шӯрои амният пешниҳод менамояд. роҳбарияти сиёсии ҷумҳурии Тоҷикистон ба раиси ҷумҳурии давлати исломии Афғонистон профессор Бурҳониддин Раббонӣ, намояндаи хоси сардабири созмони миллал дар Тоҷикистон ҷаноби Герд Дитрих Мерин, ҳукуматҳои Федератсияи Россия ва ҷумҳурии исломии Эрон барои саъю кӯшишашон дар созмон додани мулоқоти хоздеҳ арзи сипос менамояд. Весьма символично, что накануне 5-й годовщины независимости Республики Таджикистан президент республики Эмомалӣ Рахмонов подписал важное правительственное постановление о введении в действие паспорта гражданина Республики Таджикистан. Это правительственное постановление подписано в соответствии с Конституцией Республики и в связи с принятием Конституционного закона Республики Таджикистан о гражданстве. В соответствии с этим постановлением с 1 сентября текущего года на территории страны вводится паспорт гражданина Республики Таджикистан. Процесс замены паспортов гражданина СССР образца 1974 года на паспорта гражданина Республики Таджикистан рассматривается как важнейший элемент конституционной реформы. Этот процесс займет целый период. Он будет протекать в течение 5 лет и завершится 1 сентября 2001 года. Напоминаем, что до 1 сентября 2001 года на территории Республики Таджикистан сохраняет свое полное действие наряду с паспортом гражданина Таджикистана паспорт гражданина СССР образца 1974 года. Выдача паспортов нового образца возложена на паспортные службы Министерства внутренних дел Республики Таджикистан.